салом дӯстон, имрӯз мо дар бораи баъзе гузаришҳо ва овозҳое ки дар ҷаҳони футбол зиёд муҳокима мешаванд суҳбат мекунем. Мебинем ки кадомашон ҳақиқат доранд, кадомашон не ва фикри худро мегӯям. Шумо метавонед дар бораи ин гузаришҳо фикри худро бигӯед. Инчунин ёдрас мекунам ки канали телеграмии ман фаъол аст ва ман он ҷо пахши мустақими беҳтарин бозиҳои футболро нишон медиҳам. Имрӯз шумо метавонед бозии ҷавобии нимфинали ҷоми Испания байни Реал Мадрид ва Реал Сосидаро дар сифати хуб тамошо кунед. Зинда дар канали ман. Ҳамзамон бо бозӣ шумо метавонед бо ман ва дигар мухлисони футбол гуфтугӯ кунед. Лаҳзаҳои муҳими бозиро шарҳ диҳед ва муҳокима намоед. Пас ҳатман обуна шавед ба канал то ягон бозии муҳимро аз даст надиҳед. Мо якҷо ин бозиро ва бозии дигар дастаҳои калонро дар рӯзҳои наздик тамошо мекунем. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо баъз шунед ки давомаш мошти мегузарад. Дар чанд рӯзи охир дар ҷаҳони футбол зиёд овозҳо паҳн шудааст ки шояд Юрген Клоп сармураббии дастаи Реал Мадрид шавад агар Карло Анчелотти қарор гирад ба тими миллии Бразилия равад. Гуфта мешавад ки Анчелотти метавонад баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ Реалро тарк кунад ва ба тими миллии Бразилия роҳбарӣ намояд. Дар ин ҳолат роҳбарияти Реал мехоҳад ба ҷои ӯ Клопро даъват кунад. Юрген Клоп соли 2024 кори худро бо дастаи англисии Ливерпул ба анҷом расонд. Аз 1 январи соли 2025 ӯ роҳбари асосии самти футболи ҷаҳонии ширкати Red Bull шудааст. Ӯ гуфта буд ки дар ин вазифа фурсат пайдо кард то футболро аз як тарафаш бинад, омӯзад ва ба лоиҳае ки пештар вақт надошт машғул шавад. Аммо ҳоло гуфта мешавад ки пешниҳоди Реал метавонад фикри ӯро дигар кунад ва шояд ӯ ба кори мураббигӣ баргардад. Барои мутахассисе мисли Клоп даъвати клуби бузурге чун Реал Мадрид метавонад як имконияти ҷиддӣ бошад. Пештар гумон мерафт ки Хаби Алонсо сармураббии ҳозираи Байер ба ҷои Анчелотти меояд, вале худи Алонсо изҳор дошт ки ҳоло мехоҳад дар Байер монад ва ин сабаб шуд ки Реал ба дигар номзадҳо аз ҷумла Клоп назар андозад. Клоп аз соли 2015 то 2024 дар Ливерпул кор кард ва бисёр муваффақ буд. Чемпионати Англия ва Лигаи Чемпионҳоро бурд. Қобилияти ӯ дар сохтани дастаҳои муваффақ боис шудааст ки бисёр клубҳои бузург хоҳони ӯ бошанд. Аммо ҳоло савол ин аст ки худи Клоп мехоҳад баргардад ё ин ки не. Дар моҳи январи соли 2025 ӯ гуфт ки вазифаи нав дар Red Bull имкон медиҳад ки бо чашми дигар ба футбол нигоҳ кунад ва ба корҳои дигар машғул шавад. Ин метавонад нишон диҳад ки ӯ ҳоло намехоҳад ба кори сахти сармураббӣ баргардад. Хулоса, гарчанде ки овозҳо дар бораи омадани Клоп ба Реал Мадрид ҷолибанд ва ҳама дар бораи он суҳбат мекунанд, қарорҳои ниҳоӣ аз бисёр чизҳо вобастаанд, аз нақшаҳои худи Клоп, аз ояндаи Анчелотти ва аз он ки роҳбарияти Реал чӣ мехоҳад. бозии ҷавобии нимфинали ҷоми Испания миёни Реал Мадрид ва Реал Сосидад дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу баргузор мешавад. Ёдрас мешавем ки дар бозии аввал шогирдони Карло Анчелотти бо ҳисоби минималӣ 1-0 пирӯз шуданд ва муаллифи гол Эндрик, бозингари ҷаҳони бразилӣ буд. Акнун меҳмонон вазифаи душвор доранд мағлуб кардани дастаи мадридӣ дар сафар, вале чунин таҷриба дар дастаи Сосидад вуҷуд дорад. Соли 2020 дар чорякфинали ҷоми Испания онҳо Реалро бо ҳисоби 4-3 шикаст дода буданд. Оё онҳо метавонанд ин корро ин шаб дубора такрор кунанд? Тамошои ин рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. Ссилкаи лозима дар комментарияи ин видео гузошта шудааст. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. дар рӯзҳои охир дар бораи гузаштани бозингари Барселона Алехандро Балде ба дастаи англисии Манчестер Юнайтед бисёр хабарҳо паҳн шуданд. Мегӯянд ки Юнайтед мехоҳад ба ӯ маоши бисёр баланд диҳад ва ӯро гаронтарин муҳофизи чап дар ҷаҳон гардонад. Манчестер Юнайтед мехоҳад Балдеро ба ҳайси як бозингари муҳим ба даста орад ки дар ҳимоя аз тарафи чап бозӣ мекунад. Мураббии нави даста Рубен Аморим фикр мекунад ки Балде барои услуби бозии ӯ бисёр мувофиқ аст. Муҳофизи чапи ҳозира Люк Шоу дар ин мавсим танҳо 3 бозӣ кард чунки ҷароҳат дошт. Барои ҳамин роҳбарияти Юнайтед фикр дорад ки мумкин аст ӯро фурӯшад, ҳатто агар бо даста то соли 2027 шартнома дошта бошад. Алехандро Балде дар мактаби футболбозони ҷаҳони Барселона калон шудааст ва ӯро яке аз беҳтарин муҳофизони ҷавон дар ҷаҳон мешуморанд. Дар мавсими ҷорӣ дар Ла Лига ӯ 21 бозӣ кардааст ва 3 маротиба ба ҳамдастҳояш барои задани гол кӯмак кардааст. Ӯ суръати баланд дорад, техникаи хуб дорад ва ба ҳамлаҳо ҳам бисёр ёрӣ мекунад. Барои ҳамин бисёр клубҳо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Ҳарчанд мураббии Барселона
Ҳанси Флик мехоҳад ки Балде дар даста монад, вале вазъи молии клуб он қадар хуб нест ки шояд маҷбур шаванд ӯро фурӯшанд. Манчестер Юнайтед омода аст тақрибан 40 миллион евро пардохт кунад ва ба Балде маоше пешниҳод мекунад ки аз ҳама муҳофизони паҳлӯӣ дар ҷаҳон бештар хоҳад буд. Ин нишон медиҳад ки онҳо ҷиддӣ мехоҳанд ӯро ба дастаи худ баранд. Агар ин гузариш сурат гирад, мураббии Аморим дар даста ду муҳофизи ҷавони тарафи чап хоҳад дошт: Балде ва боз як бозингари нав Патрик Доргу. Бо ин ду бозингар ӯ метавонад системае бозӣ кунад ки дар он се муҳофизи марказӣ бошад ва дастааш ҳам пурқувват ва ҳам чандтарафа шавад. Аммо то ҳол клубҳо ё худи Балде расман чизе нагуфтаанд. Ҳоло ҳама дар марҳилаи аввал аст ва оё Балде меравад ё ин ки не аз бисёр чиз вобаста аст: аз пул, аз фикри худи бозингар ва аз нақшаҳои Барселона барои оянда. Дар умум, агар Балде ба Манчестер Юнайтед гузарад, ин метавонад яке аз муҳимтарин гузаришҳои тобистони соли ҷорӣ шавад. Ин нишон медиҳад ки Юнайтед мехоҳад дастаашро пурқувват кунад ва дубора ба сатҳи баланди футбол дар Аврупо баргардад. Дар ҷоҳони футбол ҳоло бисёриҳо дар бораи он гап мезананд ки шояд Криштиану Роналдо дар ҷоми клубҳои ҷаҳон дар соли 2025 бозӣ кунад. Азбаски дастаи ҳозираи ӯ Ал-Наср дар ин мусобиқа иштирок намекунад, овозҳо паҳн шудаанд ки чанд клуби дигар мехоҳанд бо ӯ шартномаи кӯтоҳмуддат банданд, то ӯ тавонад дар ин мусобиқа иштирок кунад. Гуфта мешавад, клубҳои маъруфи англисӣ Манчестер Сити ва Челси омодаанд ба Роналдо шартномаи якмоҳа пешниҳод кунанд, то ӯ дар ҷоми ҷаҳон барои онҳо бозӣ кунад. Агар ин тавр шавад, Роналдо ки аллакай даргузашта дар Премер-лига бо Манчестер Юнайтед бозӣ кардааст, дубора ба Англия бармегардад. Барои клубҳо ин як фурсат аст ки бозингари машҳур ва пуртаҷрибаро ба ҳайати худ илова кунад. Шартномаи Роналдо бо Ал-Наср моҳи июни соли 2025 ба охир мерасад, ки ба вақти баргузории ҷоми ҷаҳон мувофиқ аст. Ин маъно дорад ки ӯ метавонад озодона ба клубҳои дигар гузарад, то дар мусобиқа иштирок кунад ва аз шароити худ истифода барад. На танҳо Сити ва Челси ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Клубҳои дигар аз ҷумла Интер Майами аз ИМЕА, Ал-Ҳилол аз Арабистони Саудӣ ва ҳатто Реал Мадрид ҳам метавонад ба ӯ шартномаи якмоҳа пешниҳод кунад. Хусусан агар Реал ӯро ба даста баргардонад, ин метавонад боз як лаҳзаи таърихӣ шавад, чун Роналдо бо ин клуб бисёр муваффақиятҳо дошт. Гуфта мешавад, ки Интер Майами, ки ҳоло Лионел Месси дар он бозӣ мекунад, низ мехоҳад Роналдоро ба даста гирад. Агар ин воқеият шавад, ду бузургтарин бозингари футболи замони мо Месси ва Роналдо дар як даста бозӣ хоҳанд кард ва ин воқеаи нотакрор хоҳад буд. ФИФА ният дорад ки як тирезаи махсус барои гузаришҳо кушояд аз 1 то 10 июни соли 2025. Ин имкон медиҳад ки клубҳое ки дар ҷоми ҷаҳон иштирок мекунанд, бозингарони навро барои муддати кӯтоҳ ба ҳайати худ гиранд. Барои ҳамин, гузаштани Роналдо ба дигар клуб имконпазир аст. Ҳарчанд то ҳол ягон хабари расмӣ нест, вале хабару овозҳои зиёд нишон медиҳанд, ки Роналдо метавонад дар ҷоми клубҳои ҷаҳон дар соли 2025 дар ҳайати яке аз клубҳои калон бозӣ кунад. Ҳаводорони футбол мунтазири тасмими ниҳоӣ ва интизори расмии худи бозингар ва клубҳо ҳастанд. ба ҳамин тамом, боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар каналу бинос шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хайр бордарон дар паноҳи Аллоҳ.